HTML چیست؟ HTML забони барномасозӣ нест. Бисёриҳо ҳамина хатти дигар забонҳои компютерни забонҳо перепутат мекунанд. Масалан Java, JavaScript, PHP ва ё забони барномасозӣ ҳастанд. HTML ин hypertext гипернатӣ намедонам хел переводиш кардан. Hypertext аст. Ин фақат структураи вебсайта месозад. Ин забони барномасозӣ нест. CSS ҳам ҳамчун ҳамин хел. HTML ин шакли кӯтоҳи hypertext markup language аст. HTML бо CSS такус, яъне блоки чӣ хеле ки гуфтем, блокҳои бунёди ҳар як вебсайт мебошанд ва шумо метавонед аз истифодаи HTML ва CSS танҳо аз RDin бе ёрдам аз ягон чизи дигар аз аввал то ахир вебсайт сохта метавонед. Лекин бо ёрдами JavaScript ва дигар програмҳо кори шумо хеле осон мешавад. Барои ҳамин ин ду чиз дар замони ҳозира кифоя нест. Пеш ҳамин ду чиз қатъ месохтанд, лекин ҳозир не. Ҳозир фақат HTML, CSS кифоя нест. Якумин HTML соли 1991 публични шуда буд. Бисёр ҳамагӣ қадар тегам бисёр надошт. Дар байни 5 минут ёдаш мегирифтӣ. Баъд соли 95 боз хусусияту функсияҳои нав хуш кардан, ки HTML версияи 2 номаш кардан. Баъд ҳамин хел 3 баромад, 4 баромад. Баъд соли 2000 XHTML баромад. Чӣ кор кардан соли 2000? HTML бо забони XML ки ҳозир дар Android ҳам истифода мешавад, ки ҳам як намуди HTML монанд аст. Ҳаминҳоро омехта кардан, XHTML ном кардан. Ин бисёр машҳур буд солҳои 2000 то солҳои намин, ҳатто то 2010 дар ҳама ҷо ҳамина истифода мебурданд. XHTML2 баромада буд. Лекин ҳеҷ вақт публичн нашуд. Барои чӣ? Барое ки вай бо HTML-ҳои солҳои гузашта ҳамоҳанг набуд. Аз ҳамин хотир баъд XHTML аз байн рафт. Ҷойи вайя HTML5 соли 2014 гирифт. Яъне ахирон версияи HTML ки баромадагиай ҳамин 2014 солае. Ана мо бошем, ана мина ёд мегирем, ки дар ин ҳама чизое ки дар версияи пешина буд қуш ҳастанд. Масалан HTML5 баъзе чизое ҳаст ки дар версияи пешинош нест, ба монанди видео тег ё ки бо чиз аудио тег ва ё дар ҳамин версия қуш шуданд. Анатомияи HTML синтакс ҳамин ахирон шуд. Баъд аз ин баъд практика да мегзарем ҳозир. Ин элементҳо ва тегҳо иборатае. HTML осонае, қин нест. Аз тегҳо иборатае ва ҷамъи тегҳо якҷо ин элемента ташкил медиҳад. Фарз кунем ва тегҳо ҳамагӣ ду категория ҳастанд. Тегҳои ҷуфт ва танҳо. Намедонам дар истилоҳи официални тоҷикӣ ҳамин хел мегзарад намегзарад намедонам. Ина ман худам хел мондум. Ҷуфт ва танҳо ина opening and closing tags меган. Айнаша бошад self closing tag меган ба асл англисиш. Дар open closing дар инҷо чӣ хел мебинед? Heading 1 салом forward slash қати маҳкам шудааст. Ин чизое ки дар тарафи чап ҳастанд. Тегҳои ҷуфт ҳастанд дар рост. Тегҳои танҳо яъне худ маҳкам кунанда self closing. Ва дар ин поён ҳама ҳамин ба якҷоягӣ тегро мекушоем. Дар дохилаш менависем. Масалан ин параграф аст ва тегро маҳкам мекунем. Ва ҳама ҳамин дар якҷоягӣ элемент ном дорад. Барои инҳоро нависондан ба мо text editor дар кор аст.